бо мақсади коҳиш додани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ ба мисли дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ идора намудани воситаи нақлиёт ки яке аз омилҳои ба садама мусоидаткунанда мебошад, кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд чорабиниҳои мақсаднок гузаронида, зимни назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ давоми 20 рӯзи охир 40 ҳолати дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиётро ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ намуданд. Масалан, ронандаҳои воситаҳои нақлиёти тамғаи Мерседес-Бенз Шарипов Абдулатиф Абдурашидович, истиқоматкунандаи ҷамоати Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, тамғаи Opel Vectra Александр Камаров, истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон, тамғаи ВАЗ 2109 Баротов Зарифҷон Исмоилович, истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон, тамғаи Део Лабо Эшонқулов Расул Давронович, тамғаи Део Тико Мирзоев Аҳмадҷон Умарович, истиқоматкунандагони шаҳри Конибодом дар ҳолати мастӣ пушти чамбараки автомашина нишастанд ки нисбати онҳо бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, нисбати чанде аз онҳо аз тарафи мақомоти судӣ ҷазои ҳабси маъмурӣ бо маҳрум намудан аз ҳуқуқи идора намудани воситаи нақлиёт татбиқ карда шуд. Дар ин давра аз тарафи бозрасии давлатии автомобилӣ 27 ҳолати идораи воситаи нақлиёт бе шаҳодатномаи ронандагӣ ва 3 ҳолати вогузор намудани воситаи нақлиёт ба шахсе ки ҳуҷҷати ронандагӣ надорад ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шудааст. Чунончи шаҳрванд Сайфии Фахриддин Султонбекович, истиқоматкунандаи маҳаллаи 12 шаҳри Хуҷанд, воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес-Бензро ки ба шаҳрванд Орипов Фарҳодҷон Бахтиёрович, сокини шаҳри Хуҷанд тааллуқ дошт, бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора менамуд ки нисбати ҳардуи онҳо парвандаи маъмурӣ бо дастрасии моддаи 336 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. Инчунин ноболиғ Абдусатторов Маъруфҷон Алимаҳмадович, соли таваллудаш 2006, истиқоматкунандаи ҷамоати Исвисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес-Бензро ки ба шаҳрванд Абдусатторов Али Муҳаммад Абдусатторович тааллуқ дошт, бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора менамуд. Нисбати номбурда бо дастрасии моддаи 336 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. Ҳамзамон нисбати соҳиби воситаи нақлиёт Абдусатторов Али Муҳаммад, сокини ҷамоати Исвисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, барои ба шахси бе шаҳодатномаи ронандагӣ барои идоракунӣ вогузор намудани воситаи нақлиёт парвандаи маъмурӣ бо дастрасии моддаи 336 қисми 2 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. Ҳамчунин нисбати ноболиғ Саидалиев Муҳаммадҷон, истиқоматкунандаи деҳаи Роғуни ноҳияи Спитамен ки воситаи нақлиёти тамғаи Део Лабои ба ҳамдеҳааш Самандаров Зайниддин тааллуқ доштаро бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора намудааст ва соҳиби ҳамин автомашина парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд.